ҳамагӣ 10 дақиқа қабл аз анҷоми амалиёти маҳви гурӯҳи ошӯбгари генерал Назарзода дар 16 сентябри соли 2015 рӯзгори Дилшод Зокиров, капитани нирӯҳои таъиноти махсуси вазорати дохилаи Тоҷикистон 360 дараҷа тағйир ёфт. Дилшоди нишонзан дар лаҳзаҳои охири он амалиёт дар дараи Ромид ҳадафи нишонзани нирӯҳои ошӯбгар қарор гирифт. Буромадем вақти баландида дар ҳамуҷа баландӣ уҷа баё преимуществош балаваё баландтар аз мо будан, преимущество баё зур буд. Хай бисёр одаморо ама кифа ҳамуҷа задан мурд, бисёр одаморо киштам. Ба ман ҳамуҷа аз сарам тир хӯрдам. Снайпери муллати 3 моҳ беҳушу беёд вақте ки уҷа аз хоб вақте бархестам намед як дастам кор намекард. То ҳол кор намекунад. мақомоти ҳукумати Тоҷикистон дар табобат ва 4 бор ҷарроҳии Дилшод кӯмак карданд. ҳатто омода буданд ки ба хориҷа барои табобат фиристанд. Ба хориҷа гуфтанд мебарем, духтуро иҷа гуфтанд мо хумон метонем, бахили аз даст наро гуфта, мо ҳамиҷа метонем, гуфтам касал нобуд карда. ҳамин касал вақте пластмас мондан гуфтанд ки 1 сол пас табобат меши, тамом дигар доруро мепартои, касал намеқапад. ин ҳозир рӯз аз рӯз бад шудестаю беҳне. Дилшод бо кӯмаки мақомоти Тоҷикистон манзилеро дар як гӯшаи хонаи падар таъмир кард. дар ин манзил тани танҳо зиндагӣ мекунад ва ягона нафаре ки аз ӯ муроқибат мекунад модараш аст. як ҷо рафтан дем маршкада мешам, азоб чам руғалт дидам, касалам меқабад пеши мардум якум бор мебинанд, метарсам албатта ҳақиқи касалӣ ки ман безеба судорги безеба заминора меқаби рост боши меғалт меафти ба пуш сарама задам, чанд бор дастама задам. Дилшод мегӯяд ҳарчанд вазорати дохилаи Тоҷикистон дар табобати ӯ саҳми аслиро доштааст ва токунун барои муолиҷаи ӯ кӯмак мекунад, аммо ба табобати ҷиддӣ ниёз дорад ки дар Тоҷикистон ин кор ба табибони тоҷик даст намедиҳад. хай ҳамин дигар ҷода накунанд, ҳаминҷа духтурое ҳастанд ки ёрдам меоянд, ҳамуно бинанд хатаи мара ҳамин қакунанд ки ман муҳтоҷ нашам ҳеҷ кас. Дилшод мегӯяд ягона парастор модараш пир шудааст. баъд аз сари ӯ умеди кӯмаку муроқибат аз касе надорад ва мегӯяд агар каме саломатиаш барқарор мешуд, шояд дар оянда дастнигари касе намешуд.